салом алейкум дӯстони гиромӣ. навори омӯзиши имрӯзаи мо бахшида шудааст ба захираи интернети StoryMap, ки барои сохтани харитаҳои интерактивӣ ба мо ёрӣ мерасонад. Биёед пеш аз ҳама ба сомонаи ин захираи интернетӣ мегузарем, ки storymap.nightlab.com аст, ва барои оғози кор тугмачаи Make a Story Map-ро пахш кунед. дар разонаи кушодашудаи нав калимаи New-ро интихоб карда сарлавҳаи харитаи худро гузоред. пас аз он ки сарлавҳаи харитаро муайян мекунем, тугмачаи Create-ро пахш мекунем, то ки харитаи мо сохта шавад ва мо тавонем онро тағйир диҳем. сохтани харита дар инҷо хеле осон аст ва он ба мисоли презентатсияи PowerPoint аз слайдҳои алоҳида иборат аст. пеш аз ҳама биёед ба бахши Options гузашта аз он забони харита ва шакли харитаи худро интихоб кунед. OpenStreetMap стандарт яке аз шаклҳои стандарти аст. Close-ро пахш мекунем то ин ки ин равзана пӯшида шавад ва новобаста ба сохтани харита оғоз мекунем. дар бахши медиа мо метавонем суроғаи видео дар YouTube ё ин ки аксро дар интернет гузорем ё ин ки ба воситаи Upload an Image акси худро ба он ворид кунем. Headline ин сарлавҳа аст. сарлавҳаи новобаста маводи мо ки дар шакли харитаи интерактивӣ сохта шуда истодааст, онро низ мо бояд пур кунем. дар зери он дар майдончаи зери он мо метавонем инчунин маълумоти муфассалтарро дар шакли матн ё ин ки HTML код ки метавонад embed кодро аз дигар захира бошад ҷой диҳем. айни ҳол барои слайди аввал мо танҳо сарлавҳа ва каме тавсилоти худро мегузорем. Background Options ин чизе ки дар пасманзари ин слайд нишон дода мешавад. мо метавонем ба воситаи Choose File аксеро интихоб кунем ки дар пасманзар нишон дода шавад. чихеле ки мебинед мо яке аз асҳо ва видеоро ки гузоштем чунин дорад. дар превью мо онро дидем. ба воситаи Add Slide мо слайд навбатиро дохил мекунем ва дар ана ҳамин ҷо дар майдончаи Search яъне ҷустуҷӯ номи шаҳр, номи мавзеи географиро менависем то ки ҳамин слайди мо ба он мавзеъ пайваст гардад. масалан душанберо мо кофтем. дар бахши медиа видеое ки пешаки аллакай дар YouTube ёфтагӣ ҳастем онро дорем, мегузорем. дар майдончаи зери сарлавҳаи номи шаҳр матнро гузоштем ва аз Background Options акси дар пасманзари он бударо ҷойгир намудем. ва ҳамин тариқ мо тамоми дигар шаҳрҳоро низ ҷустуҷӯ мекунем аз харита ва ба ҳар яки он видео алоҳида, акси алоҳида барои пасманзари слайд интихоб мекунем ва ном ва маълумоти муфассалтар оиди ин шаҳр ҷой медиҳем. агар пай бурда бошад, агар видеои қаблиро тамошо карда бошед, ин маълумотро мо инчунин дар сохтани харитаи интерактивӣ дар Google истифода мекардем. тугмачаи Save-ро пахш мекунем ва дар бахши Preview мо метавонем пеш аз нашр бубинем ки харитаи мо чӣ гуна намуд дошта метавонад. чихеле ки мебинед ба воситаи тугмачаи Поехали ё ин ки тирчаҳое ки дар қисми рост ва чапи харита мавҷуд аст, слайдҳоро тағйир диҳем. дар қисми рост, дар нимаи рости харита слайдҳо тағйир меёбанд ки дар онҷо матн ва видео ва аксҳо мавҷуд аст ва дар қисми чап новобаста харитаи мо нишон дода мешавад. аз бахши Edit мо Share-ро пахш мекунем ва коде ки дар бахши Embed омадааст, дар майдончаи Embed онро нусхабардорӣ намуда дар сомонаи худ мегузорем. ва чикане ки мебинед аллакай харитаи мо омода аст ва дар дохили сомона ҷойгир шудааст.
این گونه نمودی خرید خیلی جالب است و میتواند دقت خوانندگان را جلب کند. شکلی که میبینید خیلی ساختن و خیلی آسان است. این بود درس آموزشی امروزه ما. تشکر برای دقت.